салом алейкум хонандагони азиз. имрӯз мо ҳамроҳи шумо мавзӯи модулҳои логарифмӣ, яъне қисми сеюми мавзӯъро ҳамроҳи шумо дида мебароем. яъне чӣ тавре ки мо гуфта гузашта будем, агар дар таҳти ишораи логарифма адади номаълум ҷой дошта бошад, пас ин гуна модулҳоро модулҳои логарифмӣ меноманд, ки мо ҳамроҳи шумо дар дарси аввали модулҳои логарифмӣ модулҳоро ҳал кардем, ки аз рӯи таъриф ҳал карда мешуданд, аз рӯи хосиятҳои логарифма ҳал карда мешуданд, ё ин ки дар мисоли минбаъда, дар мавзӯи минбаъда мо фаҳмидем, ки модулҳое ҳал карда мешаванд, ки онҳоро бо воситаи тағйирёбандаи нав бояд ҳал кард. Анакунун имрӯз мо ҳамроҳи шумо он модулҳоро ҳал мекунем, ки онро бо воситаи логарифмиронӣ ҳал карда мумкин аст. яъне ёфтани адад аз рӯи логарифмиронӣ яке аз усули ҳалли модулаи логарифмӣ ба ҳисоб меравад, ки инро бо мисолҳо ҳамроҳи шумо дида мебароем. яъне бигузор дар мисоли аввал чунин модула дода шуда бошад, яъне ду нишондиҳандааш x минус 1 баробар аст ба адади 3. барои ҳал кардани ин модула чӣ хеле ки маълум аст, ин модула модулаи нишондиҳандагӣ ба ҳисоб меравад, ки ҳалли он бо воситаи таърифи логарифма иҷро карда мешавад. яъне мо инчунин дар мисолҳои оянда тарзи логарифмирондани модуларо низ меомӯзем. барои ҳалли ин гуна модула бошад, мо айнияти асосии логарифмаро истифода мебарем. яъне 2 дар дараҷаи x минус 1, чӣ хеле ки дар ин модула дода шудааст, асосҳои 2 ва 3 гуногун мебошанд, бинобар ин таърифи логарифмаро истифода мебарем. ба ҷои 3 менависем 2 логарифма аз рӯи асоси 2 аз рӯи адади 3. пас ҳангоми 2 асосҳои логарифмаро партофтан ҳосил мекунем, яъне x минус 1 баробар аст ба логарифмаи 2 аз рӯи адади 3 мебошад. дар ин ҷо логарифма 2 аз 3 ин як адади ҳақиқӣ мебошад, ки калон аз 1 ва хурд аз 2 мебошад. яъне минус 1ро ба тарафи рост мегузаронем ва x баробар логарифма 2 аз 3 ҷамъи 1ро ҳосил мекунем, ки ин ҷавоби ин модула ба ҳисоб меравад. анакун биёед боз мисоли дигарро мегирем, ки айнан бо ҳамин тарз ҳал карда шавад. яъне дар мисоли дуюм чунин омадааст, яъне 3 нишондиҳандааш 2 минуси 3x баробар аст ба адади 5. талаб карда мешавад, ки модулаи зерин ҳал карда шавад. яъне барои ҳалли ин модула мо боз айнияти асосии логарифмиро истифода мебарем. яъне 3 нишондиҳандааш 2 минуси 3x баробар тарафи рости модуларо бо воситаи логарифм ифода мекунем. яъне 3 логарифма 3 аз рӯи адади 5 ҳосил мешавад. яъне ҳангоми партофтани ду асосҳо мо модулаи намуди 2 минуси 3x баробари логарифма 3 аз 5ро ҳосил мекунем, ки ин модула модулаи оддитарин мебошад. барои ёфтани x дар аввал мо метавонем логарифма 3 аз 5ро ба тарафи чап ва минуси 3x-ро ба тарафи рост гузаронем. яъне 2 минуси логарифма 3 аз 5 баробари 3x ҳосил мешавад. яъне барои ёфтани x мо метавонем тарафи чапи онро ба адади 3 ба коэффициенти он тақсим кунем. яъне 2 минуси логарифма 3 аз 5 тақсими 3 ҳосил мешавад, ки ин решаи модулаи дуюми 3 нишондиҳандааш 2 минуси 3x баробари 5 мебошад. анакун биёед мисоли сеюмро дида мебароем, ки барои ҳалли ин гуна мисол тарзи логарифмӣ, яъне ки логарифмирондани ду тарафи модула истифода бурда шавад. яъне кадом модулаҳо бо воситаи логарифмиронӣ ҳал карда мешаванд? асосан он модулаҳое ки дар асос ва ҳам дар нишондиҳанда адади номаълум ҷой дошта бошад ё ин ки мавҷуд бошад, он гоҳ барои ҳалли ин гуна модулаҳо тарзи логарифмиронӣ истифода бурда мешавад. яъне бигузор модула ба намуди x
логарифм 3 аз x баробари 81 баробар бошад. Яъне чӣ тавре ки аз ин модула бармеояд, дар ин модула дар тарафи чапи он тағйирёбанда ҳам дар асос ва ҳам дар нишондиҳанда тағйирёбанда мавҷуд аст ки дар нишондиҳандаи ин модула логарифм мавҷуд аст. барои ҳалли ин гуна мисол ҳар ду тарафи модуларо бо воситаи логарифм ифода мекунем, яъне ки логарифм мегирем. Азбас ки логарифм бо асоси 3 дода шудааст, мо метавонем ҳар ду тарафи модуларо бо асоси логарифми 3 нависем. Яъне менависем, чунин ҳал иҷро мешавад. Яъне логарифма асосаш 3 аз x логарифма 3x баробари логарифма 3 аз адади 81. Яъне логарифма 3ро мо ҳамроҳ намудем, яъне аз ду тарафи модула логарифм гирифтем. Анакун мувофиқи қоида, мувофиқи таъриф, мувофиқи хосиятҳои логарифма бармеояд ки логарифма 3 аз x-ро ба поён фаровардан мумкин аст. Яъне логарифма 3x зарби логарифма 3x ҳосил мешавад баробар логарифма 3 аз адади 81 ба адади 4 баробар аст. Онро менависем ва дар натиҷа ҳангоми логарифма 3 аз x логарифма 3 аз x-ро зарб кардан логарифма квадрат 3x ҳосил мешавад баробари 4. ва аз инҷо ҳангоми логарифма 3x-ро ёфтан мо якбора плюс минус реши квадратии аз адади 4-ро навиштан мумкин аст. Дар натиҷа ба мо логарифма 3 аз x баробари плюс минуси адади 2 ҳосил мешавад. дар алоҳидагӣ дар поён менависем бигузор логарифма 3 аз x баробари 2 бошад. дар ин ҳолат ҳангоми x-ро ёфтан 3-ро ба дараҷаи 2 мебардорем ва адади 1 тақсими 9 ҳосил мешавад. ва дар дуюм ишора бошад логарифма 3 аз x баробар аст ба минуси 2. аз инҷо x-ро ҳангоми ёфтан адади 3 нишондиҳандаш минуси 2 1 тақсими 9 ҳосил мешавад ки модулаи додашуда дорои ду решаҳои ҳақиқӣ будааст ки яке аз онҳо ба адади 9 ва дигаре ба 1 тақсими 9 баробар аст. дар ҷавоб қайд мекунем. ҷавоб x1 баробари 9 ва x2 баробари 1 тақсими 9. хонандагони азиз, анакнун мисолҳои чорум ва панҷумро ҳамроҳи шумо дида мебароем. дар мисоли чорум омадааст x дар нишондиҳандаи lj x минуси 2 баробари 1000. дар мисоли панҷум бошад 10 зарби x дар нишондиҳандаи lj x ҷамъи x нишондиҳандаш минуси lj x баробари 11. барои ҳалли ин модулаҳо мо бояд тарзи логарифмиронро истифода барем, барои он ки дар модула дар тарафи чапи он ҳам дар асос ва ҳам дар дараҷа тағйирёбанда мавҷуд аст. яъне шурӯъ мекунем ба ҳалли модулаи а. яъне барои ҳал кардаи ин модула x нишондиҳандааш lj x минуси 2 баробари 100 аз ду тарафи ин модула логарифма мегирем. яъне азбас ки дар нишондиҳанда lj x мавҷуд аст, пас мо аз ду тараф логарифми даҳӣ мегирем. яъне дар натиҷа lj x минуси 2 баробар мешавад ба lj 1000. анакнун дар натиҷа аз рӯи хосияти логарифма lj x минуси 2-ро ба пеш мегузорем ва lj x минуси 2 дар қавс зарби lj x баробари lj аз адади 1000 баробари 3 ҳосил мешавад. анакнун мувофиқан қавсҳоро мекушоем ва тағйирёбандаи навро дохил мекунем. яъне lj квадрат x минуси 2 lj x минуси 3 баробари 0. ҳангоми lj x-ро бо воситаи y ифода намудан модулаи квадратӣ овардашуда ҳосил мешавад. яъне y квадрат минуси 2y минуси 3 баробари 0. дар инҷо мо ҳосил кардем модулаи квадратии овардашуда ки решаҳои он мувофиқан
y1 به مینوس 1 و y2 به 3 برابر می شود. این دو ریشه های حاصل شده را به جای تغییرابنده y میگذاریم و تغییرابنده x را مییابیم. یعنی یکم می نویسیم LJX برابر مینوس 1. از اینجا x را هنگام یافتن 10 را به درجه مینوس 1 میبرداریم. یعنی هنگام 10 را به درجه مینوس 1 برداشتن و ما 1 تقسیم 10 حاصل می شود که آن به نمود کسری دهی به 0 از 1 برابر است. دویم باشد هنگام LJX را با عدد 3 برابر کردن در اینجا عدد x یعنی تقریبا دویم ریشه دویم مدل حاصل کردن ممکن است که آن چنین است. 10 را به درجه 3 میبرداریم و در نتیجه عدد 1000 را حاصل میکنیم که این ریشه دویمی مدل به حساب میرود. یعنی در جواب چنین قید میکنیم مدل دارای دو ریشه بوده است. x1 به 0 از 1 و x2 به عدد 1000 برابر است. اکنون شروع میکنیم به حل مثال پنجم. برای حل کردن مثال پنجم ما باید اول تبدیل دهی را گذرانیم. برای آنکه در اینجا 10x در درجه یا اینکه در نشان دهنده LJX جمع x مینوس LJX برابر 11 واقع است. یعنی می نویسیم چنین تبدیلات رو اجرا میکنیم. یعنی اگر در نشان دهنده علامت منفی موجود باشد آن رو حرکت میکنند به درجه مثبت آورند. یعنی ما میتونیم به درجه مثبت آوردن یک رو به همین درجه نویسیم. یعنی 10x در نشان دهنده LJX جمع 1 تقسیم x LJX برابر 11 حاصل می شود. در اینجا چخیلی که ما می بینیم x LJX افاده های مانند می باشند پس ما تغییرابنده نو رو داخل می کنیم. یعنی x LJX رو با واسطه y افاده می کنیم و در نتیجه 10y جمع 1 تقسیم y برابر 11 حاصل می شود. خاطرسان می کنیم که در اینجا y باید عددی مثبت باشد. یعنی y همه وقت عددی مثبت رو تشکیل می دهد. خیلی که از این مدل معلوم شد مدل کواdraتی می شود. یعنی مخرج عمومی این مدل به y برابر بوده 10y کوادرات جمع 1 برابر 11y را حاصل می کنیم. در نتیجه 10y کوادرات مینوس 11y جمع 1 برابر 0 حاصل می شود که ریشه های این مدل را موافقا با واسطه دیسکریمینانت می یابیم. مینوس 11 را به کوادرات می برداریم. مینوس 4 ضرب 10 ضرب 1 و عدد 121 مینوس 40 را حاصل می کنیم. از عدد 121 هنگام 40 را ترک کردن عدد 81 را حاصل می کنیم. یعنی از 81 ریشه کوادراتی 9 حاصل می شود. y یکم برابر می شود به 11 مینوس 9 تقسیم 2 ضرب 10 یا اینکه از 11 9 رو ترک کنیم 2 تقسیم 2 تقسیم 2 ضرب 10 2 رو با 2 اختصار کرده 1 تقسیم 10 رو حاصل می کنیم و در دویم باشد 11 رو با 9 جمع می کنیم و با 20 تقسیم می کنیم. در نتیجه عددی 1 حاصل می شود. این دو ریشه های یافته امان رو به جای تقریبانده y می گذاریم و باز از آن لگریتم می گیریم. یعنی یکم می نویسیم x LJX برابر است با 1 تقسیم 10. اکنون شروع می کنیم به حل این مدل. از بس که در اساس آن در درجه آن تقریبانده موجود است پس از دو طرف لگریتم می گیریم. یعنی LJX برابر LJ 1 تقسیم 10 یا اینکه LJ کوادرات x برابر LJ از 1 تقسیم 10 مینوس 1 حاصل می شود. یعنی خیلی که از این مدل برمی آید
lj квадрат x ба минус 1 баробар шуд, яъне ки мо ададеро ба квадрат бардошта адади минус 1ро ёфта наметонем. Яъне ҳалли ҳақиқии ин модула, решаҳои ҳақиқии ин модула ҷой надорад, пас модула дар ин ҳолат реша надорад. Дар ҳолати дуюмро дида мебароем, яъне x lj x баробар аст ба адади 1. барои ҳалли ин модула боз аз ду тараф lj мегирем, ён ки логарифма бо асоси 10 мегирем, яъне lj x баробари lj 1. пас lj x-ро ба поён мегузорем, мефарорем lj квадрат x баробари логарифмаи даҳӣ аз адади 1 ба мо 0 ҳосил мешавад, ё ин ки lj x баробар аст ба 0, x-ро ҳангоми ёфтан 10-ро ба дараҷаи 0 мебардорем ва адади 1-ро ҳосил мекунем, ки ин адади 1 ҳалли ин модула ба ҳисоб меравад. дар ҷавоб қайд мекунем, ки модула дорои 1 ҳал доштааст, ки он ба 1 баробар аст. хонандагони азиз, анакнун барои мустаҳкам кардани мавзӯъ барои шумо мисолҳо барои корҳои мустақилона дода мешавад. яъне мисолҳои зеринро, яъне ду супориш гузошта мешавад. супориши якум ва супориши дуюм шарти ягона доранд. модулаҳоро ҳал кунед ва дар мисоли якум 4 мисоли оддӣ оварда шудааст, ки бо воситаи логарифмиронӣ ҳар ду тарафи баробариро логарифмиронидан модулаҳои зеринро бояд ҳал кард. ва дар мисоли дуюм бошад, талаб карда мешавад, ки модулаҳои зеринро ҳал кунед. дар ин ҷо низ 4 мисол оварда шудааст, ки бо воситаи айнияти асосии логарифмӣ истифода бурда ин модулаҳоро бояд ҳал кард. яъне ин мисолҳо барои мустаҳкамкунии мавзӯи имрӯзии мо барои шумо пешниҳод карда мешавад. хонандагони азиз, бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. хайр то дарси оянда комёб бошед.